Opel Astra G, солаш 2002, Selection буда. Мани намуди берунаи мошин, мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохилаш барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 261 ҳазор километр. Кондиционерашам ай меко, кондиционерашам кор мекунад. Ин ҳолати салони мошин. Ҳеч хеле ки дида истодед, ҳолати салони қафои мошин, мана. Ҳозир багажашам мебинем. Ин багажаш, ин газаш таблетка. Мотор 1,6 инжектор, сӯзишворӣ газ бензин, газаш Евро 4, расходаш 10-та газки 100 километр мегардад. Мен чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 934 80 20. Opel Hatchback, солаш 96, кузов седан. Ин намуди берунаи мошин, ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир чӣ хеле ки дида истодед, аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Яъне дохили салонаш, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Пробегаш 138 ҳазор километр. Ако, кондиционераш ай, кондиционераш набудааст лекин. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Капот, багажам мебинӣ. Ин багажи мошин, газаш таблетка, бина. Мотор 1,6 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Расход чандта, ако? Расходаш 10-та газки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 934 80 20. Opel Бечка, солаш 96. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот дидӣ. Дохили салон. И пробегаш 168 ҳазор километр. Инҷа CD плеер дорад, коробкаш механик, ду электропакет. Ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин багажаш, ин баллони газаш. Мотор 1,6 простой, сӯзишворӣ газ бензин, газашам простой. Расход чандта? 90. Расходи газ 10-та газки 90 километр мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 929 00 33. Opel Hatchback, солаш 97, кузов седан. Ин чӣ хеле ки дида истодед. Оинаҳои сиёҳшиша то феврали 2021. Ин намуди аз қафои мошин. Ҳозир дохили салона мебине. Ин дохили салони мошин, ду электропакет, ин коробкаш автомат, CD, пробегаш 234 000 километр. Кондиционерашам кор мекунад, ях бо ин оби. Ин бо мониторашам ҳаст. Ма мошин ҳолкаш бисёр хуб. Ин ҳолати салони пеши мошин, ин салони қафои мошин. Ин люкам дорад, ҳам кондиционер, ҳам люк. Багажча мебинӣ, ин чӣ хеле ки диди созед, багажи мошин, баллони газаш таблетка, ин тохтагӣ не. Мотор 1,6 ЭКТ, сӯзишворӣ газ, бензин. Ин газаш евро 4. Расходаш 10-та газ киди, 90-та мегардад. Кондиционер киди, 70 километр, кондиционер киди, 80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 849 24 24. Мерседес Бенз ечка, солаш 95. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салона мебинӣ. Ин дохили салон, ду электропакет, сиденьяҳои пеш обогрев, ин коробкаш механик. Пробегаш 380 000 километр. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мани люкаш. Мотор се, дизел, расходаш ҳаштава сахта мегардад. Шумо чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 606 03 53. Мерседес Бенз сечка, солаш 95. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Ин дохили салон, коробкаш механик, инҷа CD плеер, плита, ин стоп старт. Пробегаш 295 000 километр. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин люкам дорад. Кондиционерашам аймего, кондиционераш набуда. Мотор 1,8, сӯзишворӣ газ, бензин, расходаш 10-та 80, 85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 37 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19.